Салом бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Мотор ТЖ. Бародаро, ин канали мо сохта шудаги барои мошинои гуногун ва дар зери комментария мошинои мехостагиатонро нависед. Мо ҳатман бари шумо пешкаш мекунем дар навори оянда ва шахсони 90% шумо меҳмонед дар канали мо подписатсия кунед. Хайр рафтем бародаро, тамошо мекунем ва лайкҳоро фаромӯш намекунем. Мегзарем ба як мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузови хачбек. Соли бароришаш 1997, объем моториш 6 литр. Сӯзишвориш бензин ва газай, коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 41000 сомонӣ гуфтасе, бо курси 19 гирам 275000 рубли русӣ мешавад. Соҳиби мошин мега тонировкаш то августа, хаддавоиш нав карда гирда, аккумуляторш ҳам нав, диколонка пионер, краскаш родной, магнитофон оригинал. Марҳамат, номераш дар рӯи экрани шумо. Занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. Мегзарем ба дигим мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz. Соли бароришаш 1998, объем моториш 1.8 литр. Сӯзишвориш бензин ва газе, коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 58000 сомонӣ гуфтасе, бо курси 19 гирам 391000 рубли русӣ мешавад. Кондитсионери мошин кор мекарда. Марҳамат, номераш дар рӯи экрани шумо. Занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. BMW 3. Соли бароришаш 1992, объем моториш 1.6 литр. Сӯзишвориш бензин ва газа, коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархша бошад 13000 сомонӣ гуфтасе, бо курси 19 гирам 87000 рубли русӣ мешавад. Марҳамат, номераш дар рӯи экрани шумо. Занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузови хачбек. Соли бароришаш 1995, объем моториш 1.6 литр. Сӯзишвориш бензин ва газа, коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 23000 сомонӣ гуфтасе, бо курси 19 гирам 153000 рубли русӣ мешавад. Соҳиби мошин мега мотор, коробка ходовой 100%, мотор модул, 4 диска, баллон на панел. Марҳамат, номераш дар рӯи экрани шумо. Занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузови хачбек. Соли бароришаш 1997, объем моториш 1.6 литр. Сӯзишвориш бензин ва газа, коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 33000 сомонӣ гуфтасе, бо курси 19 гирам 221000 рубли русӣ мешавад. Марҳамат, номераш дар рӯи экрани шумо. Занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D. Соли бароришаш 1998, объем моториш 2 литр. Сӯзишвориш бензин ва газай, коробка передачаш автоматай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 18000 сомонӣ гуфтасе, бо курси 19 гирам 120000 рубли русӣ мешавад. Марҳамат, номераш дар рӯи экрани шумо. Занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барори 1999 объем моторш 1.6 литра сӯзишвариш бензин ва газай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша бошад 14000 сомонӣ гуфтасе бо курси имрӯза гирем 94000 рубли русӣ мешавад соҳиби мошин мега мотор 100% 4 баллони нав қатъи дискаш масло нав алиш кардагай документош 1 соли дига мондагай марҳамат номерош дар рӯи экрани шумо занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли барори 2006 объем моторш 1.6 литра сӯзишвариш танҳо бензинай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша бошад 26000 сомонӣ гуфтасе бо курси имрӯза гирем 174000 рубли русӣ мешавад марҳамат номерош дар рӯи экрани шумо занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед мегзарем ба ноҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 соли барори 1997 объем моторш 1.5 литра сӯзишвариш бензин ва газай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша бошад 12000 сомонӣ гуфтасе бо курси имрӯза гирем 80 рубли русӣ мешавад соҳиби мошин мега мошин 100% танҷовкаш 5 моҳ мотор инжектор марҳамат номерош дар рӯи экрани шумо занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барори 1995 объем моторш 1.6 литра сӯзишвариш бензин ва газай коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар данғара нархша бошад 10000 сомонӣ гуфтасе бо курси имрӯза гирем 67000 рубли русӣ мешавад марҳамат номерош дар рӯи экрани шумо занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед мегзарем ба 11-ум мошини фурӯшӣ бародаро бисёртон дар комментария материал нависен соли барори 2016 7000 сомониш гуфтасай 47000 рубли русӣ мешавад савдо мешидай марҳамат номерош дар рӯи экрани шумо занг бизанем бо маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас намоед